Ассалому алайкум, шунавандагони арҷманд. Гуфторамонро аз силсилаи хониши адабӣ оғоз мекунем. Ҳоло гуфтори дуюмро аз рӯи романи нависанда Муҳаммадзамони Солеҳ «Девори Хуросон» дар қироати ҳунарманди халқии Тоҷикистон Қурбони Собир бишнавед. Муҳаммадзамони Солеҳ, «Девори Хуросон». Қасри Наср. Толор бар ҳаво буд ва ду рад сутунҳои мунаққаш дошт. Паси сутунҳо суфаҳо ва рӯи суфаҳо шоҳзодагону ашрофи Самарқанду Устурӯшана, Фарғонаву Чоч менишастанд. Деворҳо ба деворнигориши рангин музайян шуда буданд, вале одамони деворнигораҳо сар надоштанд. Дар охири толор суфаи нисбатан баландтаре ва рӯи он тахти шоҳӣ гузошта шудааст. Хонтахтаҳо пур аз анвои меваву хӯрокворӣ аст. Шоҳ баъди азони намози шом ба толор ворид мешавад. Ҳозирон аз ҷой мехезанд ва ба ӯ таъзим менамоянд. Амир Наср бо имои сар ба меҳмонони ду тарафи толор салом медиҳад ва аз паси ӯ як гурӯҳ дарбориён вориди толор мешаванд ва ба ҳамин минвол ба ҳозирин саломдеҳон ба ҷойҳои хеш мераванд. Шоҳ дар ҳоле ки толорро барандоз мекард, бо ишорати даст рухсати ба нишастан медиҳад. Ғуломони турк дар косаҳои булурин шарбат меоранд ва назди меҳмонон мегузоранд. Шоҳ: пас аз он ки хонадони Тоҳирӣ аз ҷониби Яъқуби Лайси Саффорӣ барандохта шуд, дар Бухоро фитнаву изтироб ба амал омад. Раис ва фақиҳи Бухоро Абу Абдулло бини Аби Ҳафс ба ҷониби мо нома навиштанд ва аз мо дархост карданд, ки касеро аз касони хеш барои забти Бухоро ба он ҷо бифиристем. Мо тасмими хешро гирифтем ва ба имтиҳон ба сӯи ҳозирин менигарад, вале раъйи шуморо донистан мехостем. Шумо дар ин хусус чӣ мегӯед? Амир Наср ҳар якеро бо нигоҳ барандоз мекунад ва охируламр нигоҳаш дар Исмоил қарор мегирад. Ӯ як қадам пеш мегузорад ва бо таъзим ба шоҳ муроҷиат мекунад. Исмоил: тасмим тасмими ҳазратам аст. Ва ба ҷои худ бармегардад. Дигарон ин посухи Исмоилро бо нигоҳи қаноатмандона тарафгирӣ менамоянд. Шоҳ: пас мо тасмим гирифтем барои иҷрои ин амр шоҳзода Исмоилро ба Бухоро фиристем. Ҳозирон ба Исмоил менигаранд. Исмоил ба тарафдории иродаи шоҳ таъзим мекунад, вале аз ваҷоҳаташ чунин пайдост, ки аз ин тасмими ғайричашмдошти шоҳ чандон розӣ нест. Ӯ худро чунон вонамуд мекунад, ки гӯё аз ин корҳо безор аст. Шоҳ: шоҳзода хешро аз ҳама ҷиҳат ҳамчун ҷавонмарди оқилу ботадбир нишон додаанд, чӣ дар лашкаркашӣ алайҳи саркӯб кардани туркони кофир дар кишвари Турон ва чӣ ба дабир ба Абу Абдулло бини Абу Ҳафси Бухороӣ ҷавоб нависед ва аз тасмими мо ӯро огоҳ созед ва таъкид намоед, ки аз шоҳзода ончуноне ки шоистаи шаъни эшон аст, пазироӣ ба амал биёваранд. Ба амир Исмоил: амири хитаи Бухоро тадоруки сафар банданд, ҳарчи тезтар хубтар. Исмоил даст ба чашм мебарад. و تعظیم می نماید. سپارش مخصوص را بعدتر، یعنی در عرفه سفر یا همان بیگاه بعد افطار دریاب خواهید نمود. اسماعیل: اگر هرچه تیزتر سپارش ها معلوم شوند، برای تیاری دیدن سفر خوبتر از شاهم. امیر نصر: پس بعدتر در این خصوص مشورت خواهیم کرد. دسته نوازندگان به تالار وارد می شوند و به سوی صفه می روند که دیوار نگارهایش دلالت به جای آنها می کند. در دیوار چند نفر نوازنده و خانم رقاص با رنگ‌های روشن تصویر یافته بود، ولی افسوس که آنها نیز بی سر شده بودند. فقط از سازها و حرکت بدنها پی بردن ممکن بود که کدامی از آنها نوازنده و کدامی رقاصه هستند. بعد چند لحظه آهنگ فارمی خسروانی صدا می دهد. غلام بچگان جامهای شربت را گیرد می گردانند. حجره نصر. در روشنی نور شمع‌ها امیر نصر و اسماعیل نشستند. امیر نصر از جای میخیزد و به طرف پنجره می رود و پرده های حریر را به یک سو کشیده در باغ خیره می شود. امیر نصر: هوا دم است و گرم. امیری بخارا میل سیر باغ ندارند؟ ثانیه بعد اسماعیل: شاهم، با چنان تصمیمی در خصوص بخارا حرف میزنند که گویا کیهاست این ملک مستعمره ما باشد. امیر نصر: ما به قدرت و رای و حسن تدبیری برادر خود باور داریم. ثانیاً پیش از آن که شاهان تصمیم گیرند اول می اندیشند و با اعیان خود مشورت می کنند و بعد قطعیاً ابراز عقیده می کنند. آنها از قصر بیرون می روند. در روشنی شیرگون ماه سطح آرام و ساکت حوض به مثل آینه جلا می دهد. آسمان صاف و بیغبار و پر از ستاره است. امیر نصر پیش پیش و اسماعیل چند قدم قفاتر، یعنی پساپیش، به لب حوض می روند. اسماعیل: رسالت من در بخارا چه خواهد بود؟ امیر نصر: آن را ضمیمه دولت ما کردن. اسماعیل: با کدام راه؟ امیر نصر: هر راهی که ممکن است، ولی بی خرابکاری. مردم بخارا از چپاول و غارت، کشتار و سختارهای پی در پی خسته شدند، به جان رسیدند. در ماه ربیع الثانی حسین بین طاهر التایی از خوارزم به بخارا تاختن آورد و میان او و مردم بخارا حربها افتاد. او بعد از 5 روز جنگ به شهر دست یافت و به اهل بخارا عذر شهر و رستا کرد و بسیار کس را بکشت و خوارزمیان را برگماشت تا دزدی نمودند و مصادرت می کردند و به شب مکابیره خانه ها بر می زدند و جنایت های گران می نهادند و مال می ستودند. اهل بخارا با او به حرب بیرون آمدند و بسیار کس کشته شدند و از شهر مقدار 2 دانگ بسوخت و چون اهل شهر دست قوی کردند او منادی کرد و امان داد. و مردمان که جمع شده بودند و جنگ را آماده گشته چون خبری امان بشنیدند پراکنده شدند و بعضی به روستا رفتند. چون حسین بین طاهر دانست که مردم پراکنده شدند، شمشیر اندر نهاد و خلق عظیم را بکشت. مردم باز غوغا کردند و حسین بین طاهر به هزیمت شد و همه روز حرب کردند و چون شب شد Ӯ дари кӯшкро маҳкам кард ва халқро дар атрофи кӯшк нигоҳ медоштанд то вайро бигиранд. Ва ӯ хироҷи Бухоро ба тамомӣ гирифта буд. Ҳама дирам. Ғадрифӣ дар миёни сарой рехта буд ва мехост то ба нуқра сарф кунад. Замон наёфт ва он шаб деворро сурох карду бигрехт бо касони хеш бараҳнаву гурусна. Ва он дирамҳои ғадрифӣ бимонд. Мардумон хабар ёфтанд ва он мол ғорат карданд. Ва пас аз вай фитнаҳои дигар ва ҷангҳо бо аҳли Бухоро ҳар касро бисёр шуд. Аҳли илму салоҳ аз Бухоро ба назди Абу Абдуллоҳ Алфақиҳ, писари хоҷа Абдулҳафси Кабир раҳматуллоҳи алайҳ ҷамъ шуданд, бо вай машварат карданд. Он чи фақеҳ вазъи Бухороро шарҳ дода буд, ба ҷаноби олӣ арз намудем. Исмоил: пас амири Бухоро ба чӣ кор машғул аст? Амир Наср: ӯ хавориҷӣ аст ва дар Бухоро ҳавохоҳони зиёде надорад. Дар Бухоро аслан хавориҷиён каманд. Хоҷа Абулҳафси Сағир марди мубориз аст ва раисии Бухоро бар дӯши ӯст. Бо ӯ машварат кунед. Бо аҳли Бухоро чӣ бумиву чӣ бегона бо шафқат рафтор намоед. Иншоаллоҳ корҳо хуб мешаванд. Исмоил: дар рикоби ман киҳо мераванд? Амир Наср: кӯшиш кунед идаи камеро бо худ гиред. Боқӣ монда дар салоҳияти худи шумост. Исмоил: кай ба роҳ бароем? Амир Наср: ҳар чӣ зудтар хубтар. Онҳо ба қаср бармегарданд. Беруни Самарқанд. Дарвозаи қасри шоҳӣ кушода мешавад. Аввал шоҳ Наср, аз паси ӯ амир Исмоил ва баъд аъёну ашрофи шаҳри Самарқанд. Аз ҳама пасон бо теъдоди 400-500 нафар сарбоз берун меоянд. Онҳо ба сӯи дарвозаи мағрибии Рабаз роҳ пеш мегиранд. Аз ду тарафи кӯча марду зани зиёде ба қасди гусели амир Исмоил саф кашидаанд. Амир Исмоил бо аҳли рикобаш аз байни ин сафҳо мегузарад. Амир Наср то аз дарвозаи Рабаз берун шудан ба амир Исмоил ҳамроҳӣ мекунад. Бо кушода шудани дарвозаи Рабаз кишзорҳои сабзу хуррами то ба уфуқ доман кашида намудор мешаванд. Онҳо дар беруни дарвоза таваққуф менамоянд. Амир Наср ва амир Исмоил аз аспҳо поён меоянд ва аз дунболи онҳо ашрофзодагон ба тақлид аз аспҳо пиёда мешаванд. Амирзодагони сомонӣ якдигарро ба оғӯш кашида хайру хуш мекунанд ва баъд бо аҳли рикоби ҳамдигар бо панҷафишорӣ ин маросимро иҷро мекунанд ва муфтии шаҳри Самарқанд забон ба тиловати чанд оёте мекушояд ва дар фарҷоми фотиҳа ба распи сафеди худ савор мешавад. Қофила ба роҳ мебарояд. Амир Наср то аз назарҳо ғоиб шудани амир Исмоил бар ҷояш сокит ва бо андеша нигарон мемонад. Ӯ дар назар хеле хаставу ранҷур менамояд. Аз гусели бародар ғамгин аст. Амир Наср ба шаҳр бармегардад. Кармина. Сарбозони амир Исмоил дар даромадгоҳи деҳаи Кармина Дар соҳили руди Кармина машғули хайма задан мебошанд. Худи Амир Исмоил бо чанд нафар аз асҳобаш, ба хусус Фазл бини Аҳмад Алмарвазӣ ва бародараш Абу Закриё Яҳё бини Аҳмад бини Асад, ба Кармина ворид мешаванд. Аз миёни кӯчаҳои сердолу дарахт гузашта, вориди масҷиди ҷамии Кармина мегарданд. Саҳни масҷид хеле сабзу хуррам ва аз анвои гулҳо муаттар буд. Чанде нагузашта, имоми масҷид ба истиқболашон аз ҳуҷрааш берун меояд. Ӯ марди серриш ва қомат баланде буд. Ришаш ранги хурмоӣ дошт. Аз мутолиаи зиёд чашмонаш варамида буданд. Ӯ ба меҳмонон хира монда буд ва ба онҳо чӣ тавр муносибат карданашро намедонист. Хусусан салаботи Амир Исмоил ӯро гаранг карда буд. Меҳмонон аз авзои ӯ пай бурданд, ки худро ноҳинҷор эҳсос мекунад. Фазл бини Аҳмад мушкили ӯро осон гардонид. Фазл: мо аз Самарқанд меоем ва ба Бухоро равонаем. Ин ҷоро хеле ободон ёфтем ва қарор додем чанд рӯзе ин ҷо бимонем, то худамон ва ҳам чаҳорпоёнамон куфти роҳ барорем. Амир Исмоил: аз ин ҷо то ба Бухоро фосила чанд аст? Имом гӯё чизе ӯро такон дода бошад, яққа мехӯрад ва изтиробомез ба сухан меояд: аз ин ҷо то ба Бухоро 14 фарсах роҳ аст гардам. Амир Исмоил ба осмон менигарад ва ба Фазлу Абузакриё муроҷиат мекунад. Амир Исмоил: намози аср ин ҷо мегузорем, баъд ба қароргоҳ бармегардем. Абузакриё бармегардад, то аспҳоро бифармояд тавила бибанданд. Амир Исмоил ва Фазл бини Аҳмад ба назди суфаи лаби ҳавзи масҷид мераванд. Амир Исмоил: шумо имрӯз бояд аз Абу Абдулло бини Абулҳафз дидан кунед, бубинем, то эшон чӣ мефармоянд. Худсарона рафтори мо иззати нафси эшонро кариҳадор хоҳад кард. Уламоро боз худи шумо беҳтар медонед. Ба эшон бифаҳмонед, ки рисолати мо аслан бо роҳи гуфтушунид ҳал кардани қазия аст. Дар акси ҳол эшон чӣ ёрмандӣ ба мо расонида метавонад? Шумо дар хусуси идаи сарбозони мо ҳарфе намезанед. Ин чиз бояд пинҳон монад. Ба шумо роҳи сафед ва тавфиқи амал орзу мекунам. Омин, Аллоҳу акбар. Имом дар каноре бо шубҳаву тардид ба рафтору гуфтори меҳмонон назора мекунад. Фазл бини Аҳмад таъзим мекунад ва чанд қадам пасон рафта, аз масҷид берун мешавад ва пас аз чанд лаҳзае садои пои аспҳо баланд мегарданд. Амир Исмоил офтобаеро гирифта, аз ҳавз пури об мекунад ва ба таҳоратхона меравад. Имоми масҷид аз фурсат истифода бурда, чанд курпача бо худ меорад ва болои суфа паҳн мекунад ва ба интизори Амир Исмоил менишинад. Пас аз гузаштани чанд лаҳзаи дигар, Амир Исмоил аз таҳоратхона берун меояд ва ба айвони масҷид рафта, ду ракъат намоз мехонад ва баъди салом додан боз ба лаби суфа бармегардад. Имом ба пешвозаш мехезад ва ба ӯ салом медиҳад ва барои болои курпача гузаштанаш таоруф мекунад. Амир Исмоил бино ба хоҳиши ӯ амал менамояд. Амир Исмоил: ман худро шинос накардам, узр. Ман Исмоил бини Аҳмад бини Асади Сомонӣ. Бародари амири Вароруд Абунаср бини Аҳмад ҳастам. Имом дубора аз ҷояш мехезад ва ба Амир Исмоил таъзим мекунад. Худро аз хиҷолат ноҳинҷор ҳис мекунад ва ҷои гурез мекобад. Вале имоми масҷид: банда ғуломи шумо, имоми ин масҷид ҳастам. Агар дар пазироии шумо аз мо хатое гузашт, пӯзиш мехоҳам. Ҷаноби олӣ бандаро бубахшанд. Амир Исмоил: мо ҳама бандаи Худованд ҳастем. Шумо беҳуда худро азият медиҳед. Имом: банда Иброҳим, писари Муслим, аз саканаи ин қасаба ҳастам, аз муридони фақиҳи бузург Абу Абдулло бини Аби Ҳафси Сағир. Амир Исмоил: банда аз иродатмандони ишон ҳастам ва ба зиёрати ҷанобашон омадам. Хоҳиш мекунам, ин ҷо будани ман байни худамон бимонад. Аз ташрифот зиёд хушам намеояд. Мехоҳам ба хидмати раиси ин ҷо бирасам. Агар дар ин амр ба ман кӯмак расонанд, лутфашон беандоза мебуд. Имом даст ба чашм мебарад ва аз ҷояш мехезад. Ман ҳозир меоям, гӯён аз масҷид ба дар меравад. Амир Исмоил боз танҳо мемонад. Ин бор ба чаҳор тарафи масҷид зеҳ мемонад. Ба кошикориву кандакориҳои масҷид ва ҳашамати сохтмони он бо диққат менигарад. Пеши назараш деворнигораҳои оташкадаи Самарқанд мегузаранд. Марди пире, ки саропояш сафид аст, аз хилоли ин деворнигораҳо ба пайдо меояд, ки гот мехонад, ва лаҳзаи нагузашта чанд аъробӣ бо шамшерҳои охта бар ӯ ҳамла мебаранд ва сарашро аз тан ҷудо мекунанд. Ҳама ҷо ранги хун мегирад. Забонаҳои оташи муқаддас деворнигораҳоро ба коми худ мекашад ва ӯ мебинад, ки он аъробиҳо даруни хуну оташ сар аз тасвири деворнигораҳо мебуранд ва муғи мӯйсафед даруни шӯълаҳои оташ месӯзад. Муғ ба имоми ин масҷид хеле монанд аст. Аз ҳарорати он сӯхтори маръӣ гӯё худаш оташ гирифтааст. Арақи сарде тамоми баданашро тар мекунад. Авзояш дар ин ҳолат беморгуна, рангпарида, ба мисли муғи мӯйсафед аст. Аз ришу мӯи хурмогунаш арақ мешорад. Гармои чилаи тобистон ва гуруснагии рамазону машаққати роҳ бар вай таъсири муҳлик гузоштааст. Ӯ аз олами рӯёиш ба худ меояд. Намозгузороне, ки ба масҷид омадаанд, хеле каманд. Гоҳ-гоҳ яке яке пайдо мешаванд. Онҳо низ ҳолати беморгуна доранд. Ниҳоят имоми масҷид бо як марди миёнасол, вале ашрофнамое, ки аз озодагон буданаш аз либосаш ҳувайдост, пайдо мешавад. Амир Исмоил аз рӯи одоб аз ҷояш мехезад ва чанд гоме ба истиқболашон меравад. Имом: ишон раиси Кармина ҳастанд. Раис: раиси бузург устод Абу Абдуллоҳ бини Аби Ҳафс аз омадани шумо моро огоҳ карда буданд, вале рӯзи омадани эшон маълум набуд. Узр мехоҳам, ки беаҳамиятӣ кардем, аз омаданашон бехабар мондем. Раиси Кармина дар баробари беҳолативу заъфе, ки дорад, боз ҳаяҷонзада менамояд. Ҳангоми гап заданаш чунин ҳис мешавад, ки сар аз по гум кардааст. Раис: қабули ҳамчунин меҳмоне барои мо аз бузургтарин саодат аст. Амир Исмоил: мо беруни Кармина хайма задаем. То боиси ташвиши шумо ва мардуми Кармина нашавем. Ягона таманнои мо он аст, ки чанд рӯзе ки меҳмони ин диёр ҳастем, чорпоёни моро бо алуфа таъмин намоед. Дигар мо боиси заҳмати шумо нахоҳем шуд. Мо озуқаи аҳли рикобро бо худ овардаем. Дар ин хусус беташвиш бошед. Раис: ман шуморо ҳамчунин раҳо нахоҳам кард. Шумо бо тамоми хайлатон меҳмони мо ҳастед ва ба худ иҷоза намедиҳам ва шарти ҷавонмардӣ ҳам нест, ки чун шумои беруни қасаба бимонед. Ин ҳам бар мову ҳам бар шумо мурувват аст. Амир Исмоил: ончунон ки огоҳ ҳастед, ба Бухоро омадани ман расмӣ нест ва ман намехоҳам, ки дар ин хусус дару дарвоза шавад. Ман аз меҳрубонии шумо мамнунам, вале маъмурияти ташрифи мо иҷоза намедиҳад. Аз лутфи шумо мамнунам. Раис: ақаллан ҳамин бегоҳ меҳмони ман шавед ва рӯзаро бо ҳам кушоем. Таманно мекунам, рад накунед, боиси ифтихори ман аст. Амир Исмоил: фардо ман дар хизмати шумо ҳастам. Баъди намоз шумо маро то ба хиргаҳ ҳамроҳӣ мекунед. Раис: ба чашм, вале хеле боиси таассуф аст, ки хиҷолатзада аст, бедасту пост ва чӣ кор карданашро намедонад. Мо шарманда ҳастем. Рафтори мо дар ҳеҷ гӯшаи ҷавонмардӣ намегунҷад. Ман шарманда ҳастам. Садои муаззин баланд мешавад. Одамони рӯи ҳавлӣ ба дохили масҷид медароянд. Дермондагон бо шитобу ҳарос худро то ба масҷид мекашонанд. Имоми масҷид бо ҳамсӯҳбатонаш як по як по вориди толори масҷид мешаванд. Мардум аллакай саф кашидаанд. Имом бо тамкин ва то андозаи ифтихормандона аз пеши саф мегузарад. Амир Исмоил ва раиси Кармина дар сафи охирин ҷой мегиранд. Ҳанӯз раис хиҷолатзада менамояд ва арақи шарму ҳаё аз сару рӯяш мерезад. Баъди ба поён расидани намоз, Амир Исмоил бо ҳамроҳии раиси Кармина ва имоми масҷиди ҷомеъ ба кӯча мебароянд. Аспи сафеди Амир Исмоил аз танҳоиву дилтангӣ пой ба замин мекӯбад. Исмоил аз лаҷоми аспаш гирифта, бо ҳамроҳии раиси Кармина ва имоми масҷиди ҷомеи Кармина дар кӯчаҳои хилвати деҳ ба сӯи муқарри хеш меравад. Ҳаво сахт тафсон аст. Дар ду тарафи роҳ хонаҳову кӯшкҳо бо боғҳои пур аз долу дарахт қад афроштаанд. Оби ҷӯйҳои ду тарафи роҳ зулолу бо садо ҷорист. Мӯйсафеди чанд пушт ба тани дарахтони лаби ҷӯй беҳолона гузошта, дар худ фурӯ рафтаанд. Онҳо на ба ҷараёни оби ҷӯй, на ба гузашти умрашон ва на ба гузарандагони ин роҳ эътибор медиҳанд. Онҳо ба ҳама чизе, ки дар ин дунёст, беэътино шуданд. Гоҳ аз гоҳ ба худ меоянд ва чанд ҳарфи байни ҳам радду бадал намуда, боз ба умқи андешаи хеш фурӯ мераванд. Амир Исмоил бо ҳамроҳонаш ҳини аз миёни онҳо гузаштанд, салом медиҳанд, вале беҷавоб мемонад. Гӯё саломашро нашунида бошанд, гӯё чизеро нашуниданд. Исмоил ин вазъи аҳволи онҳоро хеле хуб дарк мекунад. Дар охири кӯча Амир Исмоил бо ҳамроҳонаш хайру хуш мекунад ва ба аспаш савор мешавад. Раис ва имом пас аз он ки ӯ дар хами кӯча нопадид мешавад, аз роҳи рафтаашон бармегарданд. Онҳо суҳбаткунону ҷадалкунон ба сад гумону тахмин омадани Амир Исмоилро ҳадас мезананд. Шумо гуфтори дуюмро аз рӯи романи нависанда Муҳаммадзамони Солеҳ «Девори Хуросон» дар қироати ҳунарманди халқии Тоҷикистон Қурбони Собир шунидед. Коргардон Илҳом Кенҷаев. Поёни гуфтор аз силсилаи хониши адабӣ. Шод бошед, дӯстони азиз.